Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни миёна Келвин Гастелн ва Ҷаред Канонир меҷанганд ва ҳар дуи ҷангваро вазни даркориро карда тавонистанд. Турнир имшаб, яъне шаби 22 август аз соати 2:00 ба вақти Москва оғоз мегардад. ҷангҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва. имрӯз хабар пайдо шуд, ки яке аз варзишгарони машҳури тоҷик Муин Ғафуров барои муҳорибаи худ ба амрико сафар кард. оиди ин чиз яке аз мураббиҳои Муин Ахтам Хокиров хабар дод. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро монда навишт: роҳи сафед додар ба сӯи ғолибиятҳои нав, Аллоҳ сарбаланд бошӣ, навиштааст Хокиров. хотиррасон мекунем, ки Муин Ғафуров бо рекорди 17-3 рӯзи 7 сентябр дар ташкилоти Dana White Contender Series аввалин муҳорибаи худро хоҳад гузаронд. рақиби ӯ варзишгар аз Канада Чад Анхелигер бо рекорди 10-5 хоҳад шуд. ногуфта намонад, ки Муин Ғафуров бо ташкилоти Dana White Contender Series барои 4 муҳориба шартнома бастааст ва агар Муин дар ин ташкилот натиҷаи хуб нишон диҳад, пас ӯ имконияти калон пайдо мекунад, ки бо ташкилоти UFC шартнома банда. ташкилоти Dana White Contender Series ин ташкилоти худи президенти UFC Dana White аст ва ӯ беҳтарин ҷангварҳои ҷавонро ҷамъ карда мусобиқа ташкил мекунад ва ба ғолибони ташкилот шартнома бо UFC пешниҳод мекунанд. мо ба Муин бурдборӣ хоҳонем ва рӯзи 7 сентябр ғалабаи ӯро интизор хоҳем шуд. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня боварӣ надорад, ки Ҷон Ҷонс ба вазни вазнин мебарояд ва муҳориба мегузаронад. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. таърихи мо бо Ҷон Ҷонс ҳоло ҳам ба анҷом расидагӣ нест. мо боварӣ надорем, ки мо ягон вақт муҳорибаи Ҷонсро дар вазни вазнин дида метонем. ман 100% боварӣ дорам, ки муҳорибаи мо бо ӯ баргузор мегардад. ман ба дигар вазн ҳамагӣ баъди 3 соли баромад дар UFC баромадам. ҳама маро барои ин кор эҳтиром мекунанд. ҳатто Ян Блахович маро дастгирӣ кард. Ҷонс боша чунин ҷангваре нест, ки ин корҳоро карда тавонад. ба ӯ назар кунен, ӯ рӯз аз рӯз фарбеҳ шуда истодааст, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем, ки Ҷон Ҷонс охирон муҳорибаи худро моҳи феврали соли 2020 зидди Доминик Рейс гузаронд ва дар муҳорибаи хеле ва хеле наздик ғалаба ба даст овард. баъди ин муҳориба Ҷонс камарбанди худро озод карда гуфт, ки ба вазни вазнин мебарояд, аммо то ҳол ӯ дар вазни вазнин баромад кардагӣ нест. ва ҳамчунин рӯзҳои наздик президенти UFC Dana White гуфт, ки Ҷонс то соли 2020 баромад намекунад. оиди Адесаня боша, пас ӯ муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони пешинаи UFC дар вазни миёна Роберт Уитакер мегузаронад ва бояд қайд кард, ки ин реванши онҳо мешавад. дӯстон, агар раваду муҳорибаи Ҷонс ва Адесаня баргузор гардад, шумо дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед? метавонед фикротонро нависен. дар канал обуна шавен, то боздид хонаободу сарбаланд бошед.